салом дӯстон, ҷойи миллатҳои Аврупо дар авҷ аст. Даври аввал ҷамъбаст гардид. Дар ду рақобати охир мо беҳтарин бозии мусобиқа ва то ин дам шоҳиди голи зеботарин шудем. Ин ҳама дар дидори дастҳои Туркия ва Гурҷистон рӯй дод. Арда Гюлер голи хеле зебо зад ва ҳамчунин ҷавонтарин муаллифи гол Рекорди Роналдуро шикаст. худи Криштиано гол задан натавониста бошад, ҳам аз ғалабаи тимаш Португалия хеле шод аст. охир онҳо дар охирин лаҳзаи бозӣ 3 имтиёзро аз Чехия кашида гирифтанд. акнун интизори бозиҳои даври дуюм мемонем ва пайгирии ин мусобиқа мешавем. ҳоло ба хабарҳои дигар таваҷҷӯҳ мекунем. лайки қиматбоҳои худро гузоред то ин ки видео ба нафарони бештар паҳн гардад. дӯстон, бозиҳои евро дар ҷӯшу хуруш аст ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. хабари муҳим аз фазои бозори трансферии ин навбат таваҷҷӯҳи МЮ нисбати бозингари хатти ҳамлаи Болония Ҷошуа Зирксе мебошад. ҳафтаи қаблӣ Манчестер Юнайтед маълумотҳо оиди ҷузъиёти гузариши ин бозингарро пурсон шуда буд. ин маълумотҳо албатта аз нархи бозингар, иловапулиҳо ба агент ва маоши бозингар иборатанд. аз ҷониби дигар бошгоҳи Милан ҳам то ҳол тибқи шартномаи пешакӣ метавонад бар ивази 40 миллион евро ӯро дигарбора харидорӣ намояд, вале ин ҷо гузариш аз иловапулиҳо аз ҷониби агент пурсон шуда вобастагӣ дорад. ҷошуа Зиркзе мавсими қаблӣ дар сафи Болония баромади олӣ нишон дод. аллакай мураббии дастааш Тиаго Мота ба Ювентус коркунӣ рафт ва агар ин хату хабарҳо рост бошанд, ҷошуа метавонад дастаашро иваз кунад. мавсими қаблӣ ҷошуа дар сафи Болония 37 маротиба ба майдон омад, 12 гол заду 4 ассист ба номаш сабт кард. аз рӯи фарзияи Сомонаи трансфер маркет ин голландии 23-сола 50 миллион евро нарх дорад. ба сафи Болония бошад, аллакай тобистони соли 2022 аз Бавария бар ивази 11 миллион евро омад ва дигар худро дар Италия ба қавле гирифт. дар бораи омораш аллакай мо гуфтем ва боз инро илова бояд кард ки худи Болония мавсиминро бо ишғоли зинаи панҷум ва як холи камтар аз Аталанта ҷамъбаст кард. маҳз барои ҳамин натиҷаи олӣ нисбати мураббӣ ва бозингарони асосӣ ҳама диққат карданд. мураббиро агар аллакай як дастаи пулдор бурда бошад, бозингарони номдору пулдорони дигар метавонанд бо худ баранд. мессиро барои шиносбозию ҷурагӣ дар Интер Майами зиёд танқид кардем ки Роналдо аз ӯ гузарон. бубинед ин навбат гапҳо оиди гузариши Серхио Рамос ба Ал-Наср зиёданд ва худи Роналдо хостор шудааст ки шефи собиқи Реал ба Арабистон равад. Рамос аллакай баъди як мавсими бозгашт ба Севилия ин тимро тарк намуд ва айни ҳол бекор аст. бисёриҳо баронанд ки Роналдо ва Еро рафиқи собиқи худро дар дастаи худ диданиянд. ин кор албатта ки бояд амалӣ шавад, зеро он пуле ки шайхон барои Рамоси собиқадор ваъда карданд, пас ӯ бояд як рӯзам интизор нашуда роҳ сӯи биёбон пеш бигирад. мавсими қаблӣ ӯ дар 33 бозӣ 5 маротиба гол заду боз як партофти голиам ба омор гирифт, вале кӯли ин омор ба дарди Севилия нахӯрд. андалусиё баъди иваз кардани чанд мураббӣ мавсими примераро бо ишғоли зинаи 14 ҷамъбаст намуданд. Рамоси 38 сола бошад, тобистони соли гузашта барои адои чанд қарзи ватанӣ чун агенти озод аз Париж омад ва бозам озодӣ ба даст овард. акнун метавонад пули бештар аз Парижро аз дасти худи шайхон дар ватанашон бигирад. дар бораи гузариши Серхио Рамос ба чемпионати Арабистони Саудия албатта ки овозҳо зиёданд. муҳимтар аз ҳама он аст ки ҳама сину соли Рамос ба чемпионати он тарафи дунё мувофиқат мекунаду ҳам он ҷо ӯро дӯстони деринаш интизоранд. аз ҷониби дигар агар Рамос дифоъгар ба қавипайкар пои ҳамлаварони голзани Ал-Ҳилолро нашиканад, пас Роналдо боз ҳам дар биёбон беҷоиза мемонад. як бозингари баъри рафтан саросима албатта ки Хвич аст. ин гурҷии чақон ҳам ба фикри хешу табурон кимкай бояд дар дастаи дигар мешуд. хатто хабарҳо оиди рафтанаш бештар ба самти Париж рабт доранд, вале дар Италия инро ба гардан намегиранд. Наполи намехоҳад ки бо Кварацхелия ҷудо шавад, зеро онҳо аллакай мураббии нав оварданд ва мехоҳанд ҷоизаҳоро бозпас оранд. ҳадафи асосии трансферии ПСЖ бошад Хвич аст. худи Луис Энрике аз гранди парижӣ ҳам зиёд мехоҳад Хвича ба дастааш биёяд, вале чӣ тавре гуфтем, Наполи ҳеҷ намехоҳад ба ӯ хайрухуш кунад. худи Хвича бошад айни ҳол бо мунтахаби Гурҷистон дар Евро 2024 баромад дошта, аллакай дар аввалин бозиаш аз туркон дучори шикаст шуд.
45 бозӣ бо 11 голу 7 асист аз умурҳои мавсими қаблии хвича мебошанд. Ростии мавсими қабли худ барои Наполи ҳам мушкил ва буҳронӣ паси сар шуд. аз барои натиҷаҳои бади дастаҳои Наполи 3 мураббӣ иваз карда буд ва аз ин рӯ метавон гуфт ки омурҳои худи хвича ҳам соз набуданд, вале маҳорати инфиродие ки ин мардак дорад ҳеҷ куҷо гум нашудааст. аз барои дриблинги зебо ва асистои нотакрор парижиён ҳам ошиқи хвича шуданд ва ба зудӣ бо пешниҳоди пули соз Наполиро розӣ карда метавонанд. ёдатон бошад чанд вақт пеш гурӯҳи ифротӣ аз давлати исломӣ нияти кафондани чанд варзишгоҳ дар марҳилаи плей-оффи лигаи чемпионҳо карда буд. ин маврид бошад Доиш даъват кардааст ки автобуси Реал Мадрид кафонда мешавад, ба мухлисони ин тим ҳуҷум мекунад ва яке аз таркише дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу ҳам дуир кунад. гуфта мешавад ки дар натиҷаи як амалиёти ҳарбии алаке дар Испания 9 нафар боздошт шуданд. аз рӯи маълумоти El Confidencial, гвардияи шаҳрвандии Испания яке аз марказҳои бузургтарини тарғиботеро ки эҳтимолан бо давлати исломӣ иртибот дошта буд барҳам додааст. ин гурӯҳ ҳам тариқи воситаҳои ахбори омад тарғиботҳои ифротиро паҳн менамудааст. гуфта мешавад ки бо ёрии ин ташвиқот давлати исломӣ даъват мекардааст то ба бозингарони Реал ва мухлисони он ҳуҷум карда шавад. ҳамчунин ба инфрасохтори Евро 2024 ва БО Париж низ бояд ҳамла карда шавад. даъвати тарафдорони хеш барои ҳуҷум ба автобуси Реал Мадрид ва дигар амалҳои ифротӣ аз ниятҳои аввалияи ин гурӯҳ буданд. шомил шудан ба анбӯҳи одамон, ҷалб кардани диққати муҳофизон ба самти дигар ва рафтан ба ҳадафи худ аз талаботҳои асосии давлати исломӣ ба нафарони хеш будааст. вобаста ба ин чӣ тавре гуфтем 9 нафар аз ҷониби мақомотҳои қудратии аврупоӣ аллакай дастгир шуда, 2 нафарашон аллакай дар зиндони муваққатӣ қарор доранд. умедворем ки ба мисоли бозиҳои плей-оффи лигаи чемпионҳо ин маврид низ чорабиниҳои бузурги тобистонии варзишӣ дар фазои сулҳу осоиштагӣ мегузаранд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.